салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Хайрчи Барселона дар доираи даври 20-уми чемпионати Испания дар сафар бо Элче дидор анҷом дод. Аллакай ҳама медонист ки дар ин бозӣ ягон мӯъҷиза рух намедиҳад. Дар ин ҷо рақобат барои 3 хол буд ва Барса аз ин вазифа хуб бор омад. Дар ҳама ҳолат дар ин хел бозиҳо ҳаст дар бораи чӣ бояд гап занем ва голи РИКИ ПУЧ ки бисёриҳо ба монанди ман интизор буданд ждат кардем. Акнун дар ягон ҷо баъз душнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 27 январ дар доираи ҷоми Испания Барселона дар меҳмонӣ бо Райо Великано боз дорад. Пеш аз бозӣ бо Атлетик Билбао дастаи каталонӣ бояд дар ин бозӣ ғолиб барояд ва қасди худро барои мағлубият дар финал гирад. Ин шарт ва зарур аст. Ширкати 1xBet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 2.08. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва дӯстони мо аз 1xBet барои ҳар як иштирокчони нав то ҳажми $100 бонус карданд. Барои бонусро гирифтан ба ссылка КОМЕНТАРИЯ БУДА ДАРОМАДА бо промокоди БАРСАТИЧИ регистрация кунед. Баъди аввалин ставка кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. Имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. Роналд Куман дар набудани Месси, Каутино ва Пике чунин ҳайатро ба майдон баровард. Дарвозабон Тер Штеген, дар хатти муҳофизат Умтити, Араухо, Мингеса, Алба, ним муҳофизатгарон Бускетс, Педри, Де Йонг, ҳуҷумкунандагон Гризман, Брейтве, Дембеле. Дар набудани Месси бозу банди капитаниро Бускетс ба даст баста буд. Пештоз бояд гуфт ки Барселона қабл аз ин бозӣ дар бозии ҷоми Испания бар дастаи Корнелия пирӯзӣ ба даст оварда буд. Бозӣ бо ҳуҷумҳои тарафайн оғоз гардид ва танҳо дар дақиқаи 15-ин бозӣ Барселона ташаббусро ба даст гирифт. Аммо аксулҳуҷумҳои Элче хеле хавфнок буданд. Барселона бошад фишорро дар байни майдон ба кор мебурд ва ин ҳарифро маҷбур мекард ки тӯбро аз даст диҳад. Қисмати ҳуҷуми рости Барса ки он ҷо Дембеле бозӣ мекард хело фаъол буд. Хотиррасон мекунем ки то баргузории ин бозӣ Барселона дар ҷои 4 ва Элче дар мавқеи 19 ҷадвал қарор доштаанд. Дар дақиқаи 33 бозӣ як комбинатсияи хуб бо ширкати бозам Дембеле ва Бускетс қариб буд бо гол анҷом ёбад. Баъди 2 дақиқаи дигар зарбаи Педри аз паҳлӯчуби дарвоза берун рафт, аммо бо гузашти чанд дақиқа аниқтараш дар дақиқаи 39 бозӣ як ҳуҷуми Барселона аз қисмати чапи майдон бо гол анҷом шуд. Де Йонг туби партофтаи Брейтведро ки муҳофизатгари Элче пурра баргардонида натавонист вориди дарвоза кард. Қисмати аввали бозӣ бо ҳамин ҳисоб анҷом шуд. ҳарчанд Барселона дар ин қисмат бартарии зиёд дошт, аммо ҳолатҳои голзании зиёдро дар назди ҷаримагоҳи Элче ба миён наовард. Агарчи гол бо кӯмаки Брейтвед ки аз қисмати чапи ҳуҷум бозӣ мекард зада шуд, аммо Усман Дембеле дар тарафи рост фаъолтар буд. Гризман ва Педри дар ин қисмат чандон хуб бозӣ накарданд. Қисмати дуюми бозӣ бо ҳуҷумҳои Барселона оғоз шуд, аммо Элче аксулҳуҷумҳои хавфнок мекард. Дар дақиқаи 54 бозӣ Элче имкони баробар кардани ҳисобро пайдо кард. Баъди иштибоҳи Мингеса Ригони бо Тер Штеген 1-1 баромад, аммо Тер Штеген дарвозаи худро аз гол ҳифз кард. Дар дақиқаи 74 бозӣ Куман Дембелеро аз майдон гирифта Тринкауро ба ҷои ӯ баровард. Бояд гуфт ки Тринкау дар мавқеи Дембеле хеле хуб бозӣ кард. Чанд ҳуҷуми хавфноки Барса бо иштироки ӯ сурат гирифт. Аммо дар набудани Месси Жорди Алба қариб ки дар майдон дида намешуд. Дар будани Лео бошад Жорди худро роҳат ҳис мекунад, зеро онҳо якдигарро хело хуб мефаҳманд. Дар охири бозӣ РИКИ ПУЧ ба ҷои Педри ба майдон баромад. Пеш аз ин зарбаи бо сар задаи Тринкауро кипери Элче Эдгар Бадия бо як сейфи олӣ баргардонид. Бозӣ ба охир мерасид ва ба назар чунин мерасид ки дидор бо ҳамин ҳисоб ба анҷом мерасад. Аммо дар дақиқаи 89 РИКИ ПУЧ аввалин голи худро дар бозиҳои ЛА ЛИГА ба сама расонид. Паси головаро Де Йонг ба номи худ навишт. Довари бозӣ Писаро Гомес ва вақти асосии бозӣ ҳамагӣ 2 дақиқа изофа кард ва дар ин муддат Барселона 2 ҳолати хуби дигари голзаниро дар назди дарвозаи Элче ба миён овард. Аммо ҳамин 2 гол басанда буд ки Барса ғалабаи навбатии худро ба даст биёрад. Френки Де Йонг беҳтарин бозингари бозӣ дониста шуд. Баъди ин ғолибият Барса мавқеи худро дар ҷои 3-уми ҷадвал бо 37 хол мустаҳкам кард. Агар бозии Барсаро таҳлил кунем, гуфтан мумкин аст ки даста дар умум бад бозӣ накард. Хатти муҳофизат бо истиснои чанд хатогӣ аз иҷрои вазифаи худ баромад. 2 голи зада бошад, хизмати хатти ҳуҷум буд. Аммо инро низ бояд фаромӯш накунем ки Барселона 3 бозӣ қаблӣ вақти иловагӣ бозӣ карда буд ва маълум буд ки бозингарон хело монда шуда буданд. Бозии
навбатии худро Барселона рӯзи 27 январ дар доираи ҷоми Испания бо Раё Валлекано дар сафар баргузор мекунад. Акнун дӯстон, биёед дар комментария беҳтарин бозингари худро интихоб намоем. Дар ин бозӣ гуфтаҳо кам буданд барои он ки рақиби даста сус буд ва бозингарон низ ягон чизе ки нишон надоданд. Гуфте ки дар боло қайд кардем, ягон муъҷиза нишон надоданд. Ба ҳар ҳол се бозингари беҳтарин дасторо интихоб намоед. Ба ҳамин тамом дар телеграм-канали мо Даромада обуна шавед. Мо дар он ҷо чизеро муҳокима мекунем ки дар YouTube нест. Ccылкаи Телега дар описиони ин видео. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.